Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо боз якчанд дархост мешавад. Ана марҳамат дархости якум дар бораи тиллоҳо буд. Ина бинед, анамин рақами ҳамин шахси тиллофурӯш метавонед занг занед ва омада аз дуконшон харидорӣ кунед. Ҳозир боша ман якчанд тиллоҳоро нишон медиҳам, тақрибан нархоша гап мезанам. Баъдан шумо метавонед ки ба анамун рақаму занг зада нархҳои аниқша бо аз худи савдогар пурсон шавед. Анаи чало нуқрая нуқро 50 сомонӣ дӯстони азиз. И анамин нуқтаи савдо дар тиллобозор мағозаи 41-май. Метавонед ба анамин дукон мисол омада баъдан бо худтон мустақилона харидорӣ кунед. Ҷада бо намихе чалои тилло ҳастай. Чало аз 200 сомон сар мешавад. 200 сомона и пробаи 375. Баъдан анамин чалои қимат и 7000 сомонай ки анамин маркизи калон бинед, беҳад калонай 7000 сомон. Тиллои тоза 585 бо ҳастай 4000аш, ҳаст 5000аш, баъдан бо 7000аш. Иҷада бо дигахе чалоям ҳастай. Чалои 200 сомона чӣ хеле гуфтам, пробаи 375 бо чалои 1000 сомона ҳастай, 800 сомона ҳастай нисбатан. Мисол пробаи тозааш, мисол пробаи 585. Анаи тиллои итальянски присида будан, як тамҷа сепчика будай, 7000 сомон нархш и 15 грамма дӯстони азиз. Баъд 10 грамма тиллора бисёртар мепирсанд, 10 грамма тиллои 585 4000 сомон бо арзон меша. Бо мустақилона анамин рақамода занг зада ҳамроҳи анамин фурӯшанда гапзанон кунед дӯстони азиз. Ҷада бо инчунин анамихел балдоқо ҳастай. Ино нуқраян дӯстон, 150 сомонӣ. бинед чӣ қадар хушрӯ вай чизо, нусхоҳошон беҳад хушрӯ, нуқраян. Ана самоваро ҳастай. Самовароям дӯстони азиз тозаош мисол ҳаст аз 2000-3000 боло бо вайш ҳаст. пробои поёнтарш бо 500-600 дигар. гӯштпорчаҳои кӯдакона аз 150 сомон сар мешавад. бисёриҳо мепирсанд. марҳамат тамошо кунед ва баъдан метавонед ки омада худтон мустақилона харидорӣ кунед. дар инҷа нусхаҳои зебо хеле бисёрай. мисол ҳар он чизе ки шумо мехоҳед боварӣ дорум ки пайдо мекунед. бинед иҷада дӯстони азиз вай ҳастай. комплектҳо ҳастай. комплектҳои бриллиант, тиллои тоза катиб. анами ряди поён 10000 сомонай бо арзон мешавад. бо арзоношам ҳастай. бо 7000, 8000 то 1000 сомонара ҳастай. 1000 сомона комплектш и тиллои 375. мақсад ино дабасеян 250 сомон нархаш. Иноро болои тахти кӯпода мепӯшонанд. Дорем барои болои қолино, имино чӣ қолин називаид? гули қолиная бо духтарони размерош ҳаста инора. ҳаста аяк 6 то 7 дорем. баъд чанд сумиян ини савз чанд сум буд? ин савз 250 метем. ино ҳамаш ми метрошон нархошон 250. баъд ино ҳастан махсус барои краватка тақрибан 1.6 ба 2 метрш. иноро 170 метем. симдор дора, без сим дора, фарқ надора. индаш нархш ягая? нархш як мешавад. баъд бо мақсад инаи калоноша дорем махсус бо хайр аз светош бисёрай. чанд намуд расветка дорем. барои болои қолинам дорем калон. хайр нархошон баъд ба метрш. ина 5 ба 3 чанда мисол? 5 ба 3 550 метем. 6 ба 3 660, 7 ба 3 770, 7 ба 3 намешавад, 7 севни мешавад. 7 ба севни мешавад. амихел ҳама шаста инош мисол сим дорам, без симан иёра вай намекунем. ҳамаш нархаш якхел мешавад. амин вобаста метрш. баъд вай истеҳсоли куҷоян ё? Эрон, тоза Эрон. ҳозир аз наздик бо ман нишон метиҳам. ина тамошо кунед. тамошо бинони азиз, дар ҳақиқатам бисёрам сифати хуб дора. ина бинед ду тарафа. иҷада ҳама чӣ доран. ҳозир ма бо дигар чизошам нишон метиҳам, нархошам мефаҳмонем.
ина ё чиян Ино простинан не ино пададиялникан як одама дорем до одама дорем як одамомон 70 сум до одамомон 90 сум ҳамаш бори покистонан гарантия комплект а тоқарам дорем комплектам и якиози нархоша гуфтасти комплектан тоқа не ино просто пададиялники тоқа як одама чанд ба чанда як ним ба дуним боша чанд сум ино 70 сумон ина 70 сумон ана мисоли хеле бачагӣ духтари вибур мекунам ки бо свеча ина хе ина махсус барои бачаҳо кремо свач рисунка кремо и чанд сум инам ҳамун нарх мешава 70 сум ами одамаш 70 сум додамашум 90 сумони додамот кани ина додамомон до чил ба 280 беҳад калонам и чанда и 90 сумон и рангаш намерава пат намезана ягон майда ҳамаш чанд 90 сомон гарантия 90 сомон дӯстони азиз иноям ҳамаш додамаян ишам дуспалкай дигарош одна спалка иам дуспалкай простиномонам ҳам хелаян ҳамаш а простинотон чанд сумя простиномон одамошон 80 я одамошон 60 мисол борошон ягон майда вай намешава баъд дорем комплект на барои кӯдако як одамая як одама ира 60 метем бо дорем як одама катионка барои тожи детский рисункаш детский катионка и чанд пула иам ҳамун нарх маша дорем катионка дорем барои кӯдакона детский рисунка шуру ина ози ёрам нишон тиҳам комплектотон куҷодай комплектурам якбора нишон тиҳам чанд сумияи чӣ хелай якбора комплектам нишон метиҳем аднатониам доштиян тамошобинони азиз марҳамат простин пададиялни кадом намудша ки хоҳед ҳаст ман рақамҳои телефони фурӯшандаро мемонам метавонед занг зада вай кунед интихоб кунед доставка доред дар тоҷикистон дар душанбе доставка доред доставка доранд дӯстони азиз ина пандочка ҷада бо дигар хелошам буда бинед ина барои кӯдако сифаташ беҳад нағз инҷада бо ваяй наолчкаям доранд 25 сомоник ами париш дудонаш яне ине бо чӣ хеле ҳастаям ино ҳамаш наолчкаяна касое ки мехоҳанд омада метавонанд ки вай 70 ба 50 стандарт махсус барои падушкои тоҷикистони мо ҳамаи расветкоша дорем дор бегл мисол хеле ки маъқуле размераш 100% падушка любой падушка туғри мегирад 70 ба 50 нархаш 25 сомон истеҳсоли покистон на тамошобинони азиз ана ин рангошам ҳаст ира комплект када меша уҷада простинашам бош мужик шава барои рангшам ёбӣ расветкоша мекунӣ комплект ба но комплект чандиян ино вай покривалои арӯстона диван инаш дора 7 падушка қатеш инаш дора 4 падушка и одеёл как одеёл бо ишо дора ҳамин хел махсус материал как простин ино 550 сомони ҳар комплекташ 550 сомон истеҳсоли куҷоя иш и ҳиндустон будай тамошобинони азиз анаи одеёло чӣ одеёломон 300 сомонам бори корея вообще патиш намеброя гаранти қати ягон майда пат наметаина ино корея ё одностороння хеле вай дигаришам ҳамин нархе ҳамаш я нарха чанд намуд расветкаша дорем расветкаш бисёр махсус моли кореян ина корея абсолютно ягон дона патиш намеброя вообще 300 сомона и калона ё духспалка додама будай тамошобинони азиз духспалка хе калони хушро вай ҷада инаи вай доранд сачоқҳои банни доранд душевой доранд ино комплект липсавой дора баня 100 сомон покистон гаранти таки пад намета
рангш намерава 100 сомон, ята лицевой, ята банный. то дорем махсусан ино вай калунах 4 хан ё 80 сомоне ино як 70 ба 70 нам хелиан ино калунан инош комплектан ҳама расидкоша дорем бо хонадам ҳастай масад расидкош агар вай кунан заказ кунан доставкара мекунем ва ино чия ино аму покривалое ки будан болои диван болои қолин тамошобинони азиз бинед чӣ хол барои қолин буромадагиай инаи чия чӣ холай чӣ хушрӯае на барои тез қолин ки нашава мисол метавонед ки аз анами чӣ холо истифода баред гулоша бинед чӣ хушрӯа стиралнида меша шушта не бисёр нағз гулшам бинед чӣ хел гули хушрӯ на марҳамат тамошобинони азиз занг занед дархост кунед касое ки мустақилона омадан мехоҳанд амин дукони ки ҳози ман нишон додастам тарафи обтовӣ якум дарвозаи пажарка дуюм ряд контейнери 348 марҳамат омада ёки занг занед ёки хитон мустақилона омада бинед.